кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон бо пахши як изҳорот аз ақибнишинии боз 17 низоми Афғонистон ба қаламрави Тоҷикистон хабар дод. хабаргузории давлатии Ховар аз қавли кумита менависад, субҳи 27 июн гурӯҳи мусаллаҳи Толибон ба гузаргоҳи марзии Чукчуки вулусволии Калдори вилояти Балхи Афғонистон ҳамла намуданд. дар натиҷаи задухурд ки то нисфи рӯзӣ идома кардааст, 17 сарбози афғон ба муқовимат тоб наоварда тавассути дидбонгоҳи шаҳри Тус марзи давлатиро убур ва ба Тоҷикистон фирор намуданд. дар изҳороти кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон гуфта шудааст ки марзбонони тоҷик бо назардошти ҳусни ҳамҷаворӣ ва инсондӯстӣ ба фирориён иҷозати вуруд ба қаламрави кишварро доданд. дар идомаи изҳорот омадааст ки вазъият дар Афғонистон ҳамоно мураккаб боқӣ монда, задухурдҳои мусаллаҳона байни гурӯҳҳои Толибон ва низомиёни ҳукуматии Афғонистон идома дорад. ҳафтаи ҷорӣ баъди ишғоли гузаргоҳи стратегии Шерхон-Бандар аз сӯи Толибон 134 сарбози афғон ба Тоҷикистон панаҳ бурда буданд. рӯзи гузашта вазорати мудофиаи Тоҷикистон гуфт, нирӯҳои худро ки дар хатти дуввуми дифоъ дар марзи Тоҷикистон бо Афғонистон қарор дорад, ба ҳолати омодабош ва реҷаи махсуси хидмат гузаронд. Фаридун Муҳаммадализода, раҳбари маркази матбуоти вазорати мудофиаи Тоҷикистон, рӯзи 26 июн дар суҳбат бо радиозудӣ гуфт, нирӯҳои мусаллаҳи вазорат дар минтақа дар ҳолати омодабош қарор доранд ва дар сурати пеш омадани зарурат барои ҳифзи марз сафарбар мешаванд.